ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир беҳад либосҳои хушрӯмадагӣ ҳастанд, куртои фасон новинкаян ҳамашон борои Гуанчжоу ва Туркия. Якта ба якта нишон метиҳем, нархоша мефаҳмонам. То охири навора тамошо кунед. И навор аз бозори Корвон, тарафи Тилобозор, даромадгоҳи рақами 12, анамин магазин рақами 61 пешниҳоди шумо шудагӣ ҳаст. ҳозир бинед чиқа анам хел куртои мавсими аллакай омадагӣ ҳаст. ина ламиражои сифатҳои олӣ якум сорто бинед чиқа хушрӯ духтагӣ, поёншам хел раскрешённый калон стилш. ино чандиян? ина марҳамат, нархи донаша гӯед, баъд касе обтун гӯа омада аниқ мекунем. 300 сомона. ҳам мрамор будай, ҳам ҷазлайн. ина инош мрамор. мраморошам ҳамин нарха? ина то размери чанда дора? аз 46 то 56. ина инам 300 сомони мраморошам, аваёшам, ламиражошам 300. Раскрушённяя. ина аваёш духти поёнша бинед чихе анам хе шотаки хушрӯ духтагиай. ина марҳамат, метавонед рангоша дида интихоб кунед. Доставка дорем, метавонед хутон омада анамин дукон. ана ино моделҳои нави наван ҳозир омадан. аз ино тамошо кунед. ино чанди? инам 300 сомония моделҳои нав. ина аз наздик нишон тем блескош аҷоиб хушрӯ материала. инош размерош чанд? инам ай размери 46 то размери 60 размер дорад. ино то размери 60 доштем. диде? ана ино кабути баланди хушрӯвай. намедонам дар телефон сафедча омадай. се ранг шобровадаги, 10 ранг дорад. аҳа, 10 ранг доштай. мраморниё, а? Мрамор материал. ё чанд сом? инам 300 сомона. ина диде? инам духтош оригинал. пасонак духтошон беҳтарин. 300 сомон. анами кирташ чанд ранг доштаям? бо инош сангча доран. 5 ранг дорад инам. аввале ки 10 ранг дорад хале. санги дост. 4-5 ранг доштаям. модели оддии балшимерка омадаги. аҳа, ана инош балшимерка тамошобинони азиз. материалаш мрамор. балшимеркаш чанд сомай? хушрӯ моделиш. ана иҷаш ки шоти хушрӯ духтагиай. шоди хеле танада намечаспад. аҳа. то размери 60 ҳастай. дӯстони азиз, анами кабути баланди хушрӯвай. ҳам хеле ки дар видео камакак сафедча омадастай, вале кабутуш аҷоиб фасонай. сабша бинед. ана ин талхабаргози модаяй, ин ранг. диде? ана ин балшимерка беҳад блескша бинед. ин королевский бархат блеск месия материал. инам 300 сомон. як ҳами кирта худаш. дарози хушрӯвай кирто. аз бо новинкаҳои дигашам нишон метиҳем. ана двойкаҳои фасон. двойка абая ҳамроҳи кирта. аҳа. кирташ чӣ материалай? жатка материал. кирташ жатка будай, абаяш хушрӯвай. и чандай? 350 сомон. то размери чанда дора ино? ино ай размери L то размери XL дорад. балшимеркаш калон доданакои калон намешавад. ай L то XL будай балшимерка. дӯстони азиз, ина рангои беҳтарин, двойкаҳои фасон, ҳамаш хушрӯ. рангошона бине. ина ин бо ғавстара. қафошон бо ҳам хеле узор дора. сангчаҳошон тоза оригинала. бира бинед чӣ рангошон хушрӯ.
беҳад рангои фасон хучонанам ки дарози хушро дутага кушодухтагиай анаин сери рангаш хулоса 350 сомони анами двойкои беҳтарин ламирас шабинаи чихе хушракай муллоимай партофта меиста баъд блескшам беҳад блески фасон дора ҳозир бо дигар хелошам нишон метиҳем анаи кирто ҳаст бори гуанҷова ия чанди 600 сомон аҳа то размери калонаш чанда размери калон ай ранги сиёҳиш мешавад то 58 айнаш то 50 аҳа анами сиёҳуш калон ба ишмерка дошта қисми боло чандиян 600 сомония аҳа ана ино чи ами ҳаваи модели аҳо 600 сомон сомонай оригинал бори гуанҷоай качисаш аҷои хушроай аҳа баъд размераш ай 44 то 56 размер беҳтарин размеро доштиян марҳамат ина рангошон метавонед интихоб кунед ана ин сиё чанда яка ин сиё комбахтай аҳа комбахтай ай размери 44 то 54 дора ино 400 сомон нархи оптоиш 400 сомон комбахта бинед чихе хушрӯай иам ба ишмеркая духтуш хушрӯай бинед танг намеиста танада ана ино чи ино ҳам хел ино оптоиш 600 сомонай ҷӯшиде 600 сомонай се ранг дора дастош хали клёшай дастош клёшай се ранг дорад ино бо камтарак нисбати ин моделора балши мерсатаран то размери 56 размер дорад фаҳмо се ранг буда то 56 размер дорад ина материалош дастош фасон клёш турай ина дастош бо патклад дора ин модело чандан ана ин намудуш 500 сомони будай оптимош дона дами 550 айда 50 сум фарқ дора баъд халатои версачи аст капюшоном аст ана версачио капюшоном ай размери 44 то 52 размер дора нархош чанд нархош 500 сомон размерои хушрӯ доштай ана вай чи ё навай сиёҳи блескш бисёрай ко дора вай оптоиш 300 сомон оптимуш 300 сомон дӯстони азиз ана луи витон чи амихел ҳардуш ана ино 300 сомони оптимушонай донада 350 касе ки мисол гирифтан мехоҳад гап занед иноне ки размерои майда доран анамино размерошон майдае як намуд айнаям хушрӯи двойка чанд сумака ин двойка ҳоз нав омадагам 300 сомон аст 300 сомон буда ина чанд ранг дошта ами хушрӯ бежбиш ана тигриву сиё хулоса беҳад навинкои хушрӯ 300 сомон 350 сомон ҳозир бо дигар чизошонам нишон метиҳем ино чандан 600 ина се ранг дора ин донада 600 ё оптимда ҷӯшиде 600 сомон донада оптимда оптимда 600 сомон дӯстони азиз донада 650 сомон ина марҳамат беҳад рангои хушрӯ инаи поёнош тураю вай дора чӣ меган подклад дорада дора сангош оригиналай оригинал бори гуанҷо санг дора пуштош қисми қапошам анқи пурра маҳкамаки хушрӯ сангдор ино сангошон намерезан ҳамаш ҳамхе чӣ хеле медонед бори гуанҷо сифаташ баробари бори туркияй ҷада бо чанд новинкаи дига буда ёзи якта ба якта бара шумо пешниҳод мекунем марҳамат бинед ин ламиражо ино чанди оптовиш 300 буда дона 350 модел махсалаш оригиналай сангош оригиналай размер ай 42 то 60 размер дорад то 60 размер ҳастай ай звёздочка ина марҳамат 11 размер метавонед ки ҳамхе
нависед. Ин рангош ҳам ами бая доран? Ами размерора доран? размерора надорам. Ав рангш дорад, баъд сиёҳш дорад. Фақат ҳамун ду ранг дошта размер. Инош размерои майда доштиян. Як намуд дига ина хушрӯ дорем. Ана модела бинед. Аҷоиб материалаш оригинал. Ино чанд? Ино 250 сомонай. Нархи ҳам дона. Оптум. Оптумаш. 300 сум донада. 50 сомонай. 250 сум дона мефурӯшем инора. Баъд инаишам ҳама хел. Инам ҳама хел. Расветкоша бинед чӣ расветкошро дорад. Расветкошро дорад. На. Бидед. Се расветка ино то размери 54 56 як моделаш як расветка то 6 размер. То 6 размер доштай баъзеҳош. Ташкили катар гаус шрай шифка дорад дасташ хати. Ино чанде? Стои кавараздика. Ино оптумаш 400 сомона. Донада 450 дӯстони азиз. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯ трикотажои гаус хушрӯ. Се ранг то 6. Не, ай 44 то 54 размер дорад. Яке размерош калон. Худша маълум ки калон набинед дамани ки на. Ина. И бардоҳи хушрӯ. Не майда таран. Капюшону масане ки кам тарак узки меса. Стилиш худаш вая я. Узки. 4 ранг дорад. 4 ранг дорад. Дона 200 сомон. Дона 200 сомон. 200 скидка карад. Оптум чи? Оптумда хайган. Оптум гил бошад бо нархи баланд. Дона 200 сом да. Дӯстони азиз ина марҳамат. Як намуд скидка ҳастай. Ҳамин масала бян намуд ранги ҳиҷоб ҳастай. Пешиш то вайворе тугма дорад. Хушрӯа. И то поёнан кушодагӣ нест. Фақат дар қисми пешкама как. Диде? Марадник дорад. И ҳам 200 сомон материалаш оригинал бори гуанҷу. Трикотажа яям? И калони чанда? Размераш? 54 дора ина. 54. Ина расветкош. 4 ранги хушрӯ дорад. 200 чанд? 200 сомон бинед? 200 сомон донада. Бо оптум гиран. Марҳамат духтаро беҳтарин скидкаҳо барои шумо. Инорам арзон карагем бори гуанҷу. Размераш ай 42 то 6 размер дорад. И нархиш чанд? 200 сомон. 200 сомон. Донада 200 сомон. Бо оптум гиран арзон. Диде? Чӣ хе фасонак. 200 сомон. Хе бори гуанҷу. Ранганам туркияи сифбаюш. Сохтош. Иёям ҳамин нарха? 200 сомон донада бо оптумда арзон мешав. Хулоса биёед аз наздик як маротиба бинед беҳтарин боро омадагиан ҳамин магазини рақами 61 даромадгоҳи рақами 12 бозори корвони шаҳри душанбе. Бори дигар такрар мекунам. Ино чандиян? Ино размер мондаги нест. Ино кам мондагиян. Ино 300 сомон. 300 арзон шуда. Як парсол видео карданда қиматтарак буд. О дигара. Айна абая чандай? Абая 500 сомон. Абаяра бинед чӣ хушрӯ. Нархи донаш 500 а? Не, оптови 500 буда, донада 550. Остинш короткий места худша бинед. Ина комбахтай. Бархти тоза материалаш. Ҳамхе абая ҳастай. Кам мондагияне ки. Хулоса кадомиш ки дар кор шид нависед. Ана спорт стил бар ино ҳастай. Ино чандан? Капюшон дуром. Донада 200 сомони. Капюшону материалаш материали гавса хишроакай. Ранги лёна я лёнои гавс. Лёни гавса ин. Лёни гавс. И чанда ин хишро. Материали гавса кай. Ишам 200 сомон с капюшону замок дора пешуи мешав. Пешуи мешав. Не цвет хишро. 200 сомон донада. Оптумда бо арзон меша. Касоне ки оптум гиран. Ина евростилои фасон. Ана ино чи? Гармошко. Ино кам мондаги будян. 450 сомон. Кам мондаги будай. Не расветкоҳош рӯи мовкати будян. Шарфа? Фитрум шарф. Хулоса анамино ҳама новинкаҳо буданд. Кадомиш ки дар кор шид биёед. ҳозир ман ба шумо суроғара гуфтам. Аз наздик бохтон бинед беҳтарин борояй. Бо метавонед ки касе оптумгирай арзон карда
харидорӣ кунам. Боқӣ саломат бошед. Хайр.